Марҳамат, гӯштини хуб гире паҳлавоно. Дар ҳаминҷа бародаро мухлисо, дар ҳаминҷа Баҳром Суфиев талабгор аст, ки бо рақиби Баҳодур Ҳалимов ки шикаст дод. Агар тарафдор бошад, як садо кунед, ҳамё гӯштин бигиранд. Бибарор, Баҳром Суфиев ҳам буги хатям бинавис. Баҳром Суфиев, биё. Чӣ ном дорам бачак? Дига ака бародар ҷой гирифтан, а? Исо қати ки бигира? Охай. Майли, биги. Исо қати мегирим ки? Баҳром Суфиев, биги. Ака ин мардак талаб кард, ки ҳам қати гӯштин бигирам. Агар бихоҳем, фарқ надорад. Иш қати биё, қати бигирам, бо қати бигирам. Майли, биё Исо қати бигир, баъд қати бигир. Баҳром Суфиев, Исо паҳлавон. Гӯшониён ҳар ҷа бинависед дар ҳолати як солими хуб он инҷо. Як велосипед, як қолин, бобоишон. 200 сомон. Бҷиқа аромш мегам, бе наҷиқа. Галуай бе наҷиқа. Биё, Баҳром Суфиев, Исо паҳлавон. Қад қомат ҳам қад бад нест, сӯза. Бигӣ Баҳромҷон хуб гӯштин ки. Нигоҳ ки мардак ки я нигоҳ ки саи. Ака нигоҳ ки ора. Баҳром Суфиев, Исо паҳлавон кушони. Ҳала қабиди бигӣ. Ҳало. Ҳало. Офарин, ки иҷозат? Дӯстони азиз, дар ин набард паҳлавон як так сафед камарбанд кабуд. Биёр иҷа бишинонаш, қати намегира. Биёр анам иҷа. Биёр қати. Бигир, қувват шумо. Ҳалол. Ҳалол чид. Офарин. Эй бача, ин мардак хуб аст, ҳам қиҷат. Ушти иша дур мегирад. Бигир, бародар дига шава. Баҳромҷон байнда гиред. Исо дар байн гӯштин. Марда бисёр шидеста, дур нара, дур нара. Биё.